обунапулии барнома дар сари ҳар як фарзанд 150 сомон росомадагӣ аст. Дар ин ҷо имтиёзот дорад. Имтиёзот ба кӣ? имтиёз ятими кул дар ҳуҷҷати тасдиқшавандаи хати вафоти падару модари худи хонандае ки ӯ ятими кул аст, фарзандони ӯ озоданд, он кӯдако озод мебошанд. Ҳамчунин дар ин ҷо нимятим ҳаст, яъне ки шахсоне ки падар ё модар надоранд, модари онҳо ё падари онҳо вафот кардагӣ ҳастанд, ҳамчунин дар ҳуҷҷати таҳсилшаванда фарзандони онҳо озод мебошад, гарчанде ки агар модар вафот карда бошад ҳам падар оилаи дигар бунёд карда бошад, фарзанди ӯ дар раванде ки кӯдак модараш вафот кардааст бидуни муиндар фарзандони ӯ озоданд. ҳамчунин имтиёзи дигар ба маъюбони гурӯҳи дараҷаи якум. аслан хонандагоне ки дар хона таҳсил мегиранд, омӯзгорое ки омада дар хона таълим метиҳанд, онҳоро мо ройгон кардагӣ ҳастем. дар ин ҷо якчанд изофаҳои дигаре дорем ки маъюби гурӯҳи якум ва маъюби гурӯҳи дуюм киёро дар назар дорад. агар рафту падару модари худи ҳамон хонанда маъюби дараҷаи гурӯҳи якум бошанду манбаи воридкунии маблағ аз ҷониби волидайн дар хона, яъне ки бояд падар хонаро хӯронад, пӯшонад, яъне ки манбаи воридшавӣ нест, фарзандони онҳо дар ҳуҷҷатҳои тасдиқшаванда озод мебошанд. камбизоат бошад. анакунун ҳуҷҷати камбизоатӣ ростӣ дар вориди барномаи мо омодагӣ нест, чун камбизоат гуфта дар бораш бениҳоят саволо пайдо мешавад. аслан камбизоати мо дар дохили барнома раванди барнома гирифтагӣ нестем. барои оилаҳои серфарзанд ки 3 ё 4 нафар аз хонандаи мактаб доранд, барои онҳо оё ягон сабукие дар назар гирифта шудааст ё не дар пардохти маблағ? ба чунин имтиёзи онҳо чунин аст ки барнома танҳо 3 нафар фарзанди ӯро маблағашро мегирад, на 4-5 фарзандро. танҳо 3 нафарашро пардохт мекунаду фарзанди сеюм, чорум, агар рафту панҷумаш дар солҳои оянд минбаъда ояд, онҳо ҳамашон озод мебошанд. чунки 3 нафар фарзанд пардохт кард, бо мисли дигар 3 нафар фарзанд, он фарзандои боқимонда волидайн метавонад назорати худро барад. яъне ки 11 соли хонише ки хонанда дар муассисаи таълими дарс мехонад, як бор пардохт карда мешавад, на ҳар сол, на ҳар моҳ ва на ҳар ҳафта.